дар видеои имрӯза хона, замин ва мошинҳои арзон аз ҳама бародарон хоҳиш карда мешавад, ки видеои моро то охир тамошо кунед. Ҳама чӣ фурӯхта мешавад. кадоме дар видеои ман лайк мемонад, мо дуо мекунем ки паго соҳиби инам қадар пул шавад ва проблемаҳояшон тамом шавад. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем, бепул. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, ленинский район, повороти ҳасанобод дар якум этаж қарор дорад. сехонага квартира 60 метри квадратӣ бо ремонти замонавӣ таъмин аст, ки нархаш 240 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад, мегӯяд бо маслиҳат карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, вайбер ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ёвон, деҳаи Спутник, назди мактаби нав. 6 сотиқ замин. хона аз 4 ҳуҷра иборат аст ва як калидор. хонаҳо ҳамаш монолитанд. нархаш 350 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, вайбер, имо ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, деҳаи Истигузар. аз стадиони нав 5 километр дур мебошад. 6 сотиқ замин, 4 дар хона, ҳаммом, туалет дар даруни хона аст. об светаш ҳаст. нархаш 200 000 сомон. боз савдо карда мешавад. алишам карда мешавад, мегӯяд ба сексия. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, имо ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ, ҷамоати ҷӯйбек, қишлоқи гулбоғ. нархаш 160 000 сомон. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, вайбер ҳастанд. дӯстони азиз, соҳиби хона дар мо чанд сотиқ заминай ва чанд дар хонаат ба мо равон накарданд. худатон занг зада маълумоти бештарро дастрас мекунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ, кӯчаи Саъдӣ. то бозора 1 километр дур аст. мактаб ҳастанд. хона коробка. 5 сотиқ замин. документош 100% аст. 4 дар хона, баняш дар дуруни хона. нархаш 11 000 $. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, имо ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Данғара, ҷамоати Лолазор, қишлоқи Чорсада. 3 дар хона ба баняш дар дурунаш. калидор, подвал дорад. калидовка ҳам ҳаст. ремонтои хона замонавӣ. кухни, баняш ҳамаш ҳастанд. магазинам дорад. 8 сотиқ замин ҳаст.
нархш 235,000 сомон. алишам карда мешавад. ба квартира дар душанбе боша мега. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, вайбер, имо ҳастанд. мошини фурӯшӣ тангин соли бароришуш 2008. сӯзишвориш газ. мошин якдастай. састаи мошин 95%. документош то охири моҳи декабра. мошин қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархш 18000 сомон. нархи ахириш аст мега. дигар савдо карда намешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, имо ҳастанд. мошини фурӯшӣ опел зафира. объём мотор 2.2 турбо. сӯзишвориш бензин. соли бароришуш 2006. без камбудӣ мега. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. пробег 195,000 километр. нархш бо маслиҳат аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, имо ҳастанд. мошини фурӯшӣ лимузин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи фархор. нархш 60000 сомонӣ. алишам карда мешавад мега. ба ягон мошини хуб бошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, вайбер, имо ҳастанд. дастгирӣ кардани моро фаромӯш мекунед бародарон. видеоро падилица кунед. дар ватсап, вайбер, имо. мошини фурӯшӣ опел астраҷи. дар кузови универсал караван. соли бароришуш 2001. 4 баллони нав дора мега. яксола документ. сӯзишвориш газ ва бензин. объём мотор 1.6 простой. мошин такси гаштагӣ нестай мега. айвагон мега 2 солча гирифтагӣ мода. мошини састаяниш 100%. срочно фурӯхта мешавад. нархш 57000 сомон. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, вайбер, имо ҳастанд. мошини фурӯшӣ опел хачбек. соли бароришуш 96. сӯзишвориш газ ва бензин. объём мотор 1.6. механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. састаи мошин 100%. документош яксола. нархш 28000 сомон. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо имо ҳастанд. бародаро, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, ҳатман дар видео лайк монед ва видеоро падилица кунед, яъне пам кунед дар ватсап, вайбер, имо ва фикротонро дар комментария нависед. агар ҷо хонаём, агар ҷо мошин, агар ҷо заминҳои фурӯшӣ ёбем,
شما فکرتون رو نویسید، ما کوفته یافته بهر شما پیشکش میکنیم. خیلی دوستان عزیز، تا ویدیوهای آینده خداوند مددگاری همه شما باشد. خیلی دوستان.